Як қиссаи дигара мегем, дуо мекунем ки вақти зиёд гирифтем. Мегад як одами пулдор сарватманде вориди масҷид мешавад. Меяд пеши домло. Пеш домло меяд, мегад домло, ягон ниёз надорӣ? Мақсад ман як камтар маблағ овардам. Агар ягон ҳоҷату ниёз дошта бошӣ, мақсад ин мо тайёрем ки хизмат кунем. Худованд раҳмат кунад ӯ домлоорам, ӯ олимҳорам. Оно ҳам олимҳои раббонӣ буданд. Оно ҳам ҳамаш такияи бо Худо доштанд. Ҳеҷ вақт такияи ба одамову ба пулдору ба молдору ба мансабдору такия намекарданд. Оли пайғамбармон мега ҳар касе ки агар саҳар барои хотири надоштани дар хона чизе агар бихезаву мега ҳамта чеҳраша туриш кунад, ғамдор худша бигирад, ӯ ҳамчунон аст ки Худованда дар байни мардум ғайбат кардааст. Ҳар касе ки мега агар пайғамбармон як одами молдора агар ба хотири пулаш агар таъзим кунад ва дастоша пеши бар кунад, сеяки динаш айбайн меравад. Ин олим бародарои азиз вақте ин гапа аз мардаки пулдор ки шунид, гуфт шарм мия, дар як хонае қарор дорум ки соҳиби ин хона мондагӣ ман аз ту ҳоҷат талаб кунам. Бародари азизи сухана бинед, ман дар масҷидам, ин хонаи Худо ҳай, ман дар хонаи Худо, Худо мондагӣ аз ту ниёз талаб кунам. Мега ин мардаки пулдор ай ҳикмати сухани ин мегад бархурдор нашид, гуфт шояд ҳай фикр кард ки дар даруни масҷид намешавад, берун да мега истод. Берун да истоду ку кай ҳазрат мебирояд. Ҳазрат ки биромад, гуфт ҳазрат гуфт хай дохили масҷид буда ку бо ҳамун суол май ман омадам ки ягон ниёзи шуморо берун кунам. Гуфт мақсади шумо ниёзи дунявӣ аст ё ухравӣ? Гуфт ман ниёзи ухравӣ шуморо бароварда наметавонам ва ба ҳамин ниёзи дунёитон муроҷиат дорам. Гуфт ӯ Худое ки гуфт ҳам ниёзи дунявӣ ма мебарорад, ҳам ниёзи ухравӣ ма мебарорад, ман дар ӯ муроҷиат намекунам ва дар ту муроҷиат кунам. Бародарои азиз, инҳо ба ин рафторшон, ба ин рафторшон ҳам шарафу обрӯи аҳли илма қапиданд, ҳам иззати дина нигаҳ доштанд. То чанде одам агар бародарам та дастот пеши бар хаму бидавию чоплусӣ куниву мақсад падхалӣ мекуниву дигар кунӣ, ҳамон қадар худам хор мешавад, динам ҳамон қадар хор мешавад. Зиндиёз гуфт ман ӯ Худое ки ҳоҷати дунявиву ухравӣ ма мебарорад, аку ма ӯда муроҷиат накунам, туда муроҷиат. Аллоҳи меҳрубон оқибатҳомона бахайр. Ана бародарони азиз, дар ин кор бояд шумо саҳмгузорӣ кунед. Шумо мардума бин, ин ҳозир ҳамин ҷо омадем. Хоб ин як чизи гум кардагитона шумо ёфтагия. Як чизе ҳаст ки шумо шояд иншоалло гумони ман ҳамияд ки шумо хоҳиштон дар ин чиз ҳаст ки гӯш андозем, баҳра барем, роҳат кунем. Сухани Худо пайғамбар ҳамин хелай одам дар роҳат мебахшад, одама имонша комил мекунад. Бо як ранги звоноке ки ай хоб бедорат мекунад, ин ҳам звонок ай як бедорат мекунад ки о ба худ биё, ба худ биё ки Худои меҳрубон тура ба ин наофарида ки ҳамин саҳар либосҳоро пӯшидагӣ бидав ҳамон пеши дуконату то шава Худо ба ёдат назанад. Ин барои ин нест. Аллоҳ мегӯяд ва ма халақту лҷинна вал инса илла лияъбудун. Аллоҳ рабби мегӯяд ман ҷин ва одам офаридам. Барои чӣ офаридам? То мара ибодат кунам, то мара ибодат кунам. Бародарои азиз, барои ҳамин аст ки ҳазрати Ҷунунира Худо раҳмат кунад, мегӯяд як мисраҳо дошт: даруни пардаҳои тангу торик, шиками модарам мегӯяд, даруни пардаҳои тангу торик туро парварду ризқат кард наздик. Мегӯяд дар даруни шиками модар нофи модар ба нофи ту пайваст кардагӣ, ба тариқи ҳамун руда, рудаи модару рудаи худат бигем, тура ғизо медод дар ҳамун дарун. Расонидат ба ин ҳадди калонӣ, чӣ кардӣ бандагӣ э ту фалонӣ? Аз ҳамунҷа сиҳат саломат берунат кард, ба воя расонид. Бин, оё ту ку ахбороте, ту чӣ бандагӣ кардӣ? Барои ҳамин худо баракат я ҳамаи ӯ бародарое ки дар ин корро саҳм мегузоранд, дилшон ба мардум месӯзад, дилшон ба диншон месӯзад. Фармони худо ҳаст, мега бояд иҷро кардан дар кор. Ин дунё ӯ қад дунёе нест, бародарои азиз. Бар лаби ҷӯй нишин, дидаи ибрат бикушо, ҳосили умри ту чун оби равон мегузарад. Ҳамун ҳаракати об чӣ хел теза, ҳам хел умри ту ҳам хел ҳаракат дорад. Як дам мебинӣ ки маната баста мурд дар хонаи қабр, лекин кардагиҳот дастгират мешавад, роҳати хонаи қабрат мешавад, пушаймон намешавад. Чорум ин буд, бародари азиз, ки одам вақте амри ба маъруф кунад, мега бояд чӣ кор кунад? Таҳаммул дошта бошад, сабр кунад. Панҷум чизеро ки Абулай Самарқандӣ гуфтанд, бародарои, ин чи аст? Мега ана инш, мега воиз бояд ки мавъизаи мулоим кунад, дод нага, мардума ҳам ҳақорат накунад. Зеро Қуръона бинед чӣ мегӯяд: удъу ила сабили раббика билҳикмати валмавъизати лҳасана. Мега вақте шумо мардума ба сӯи ман мехонед, Худо мегӯяд, мега мардума ба суханҳои хуб ба сӯи ман бихонед. Яъне ба сухани хуб, бародарои азиз, мардум тобеъ мешаванд, муҳаббатшон зиёд мешавад. Лекин ман ҳаминҷа бихезум, бигӯм: э номардо, э бадбахто, э даюс, э худо бизанатон, баъд мешавад? Намешавад, бародар. Зеро равиши паямбари мо ин набуд. Равиши паямбар ҳамин буд ки мулоим ба мардум суҳбат мекард. Як қиссаро меорам, баъд ҳаминҷа суҳбат ман тамом мекунам. Мега давраҳои Ҳорунорашид буд. Ҳорунорашид мега як муллое, як домуллое бигем, наздаш медурояд, ку қасрашта медурояд. Ӯ мардак раҳбарай. Дуромад ки аср каме таъхир шидае. Гуфт: ҳазрат, асрта хондӣ? Гуфт: не, оли нахондам. Ҳамин нахондами гуфтагишта дига узрша напурсид. Ҳамин домулло ҳам мега дига ҳамин рафтан гирифт, ҳамин сиёсат кардан гирифт. Ҳорунорашид хуб гӯш кард. Баъд аз он гуфт ки э ҳазрат, ана ман аз Фиръавнда бадтарам? Гуфт: не, худо лаънат кунад Фиръавна, як одами номусулмон буд, ту мусулмонӣ. Гуфт: худат ай ҳазрати Мусо да беҳтарӣ? Гуфт: не, мо хоки пои ҳазрати Мусо намешем. Хай, гуфт, Худованд дар Қуръон гуфта: изҳабо ила фиръавн иннаҳу тағо фақула лаҳу қавлан лайина лааллаҳу ятазаккару ав яхшо. Ай худо мега ҳазрати Мусоро қатъи Ҳоруни бародараш амр кард ки Фиръавн даъвои худоӣ дорад, бирен даъватш кунену қавла лайина, ба сухани мулоиму хуб даъватш кунем. Э худо нисбати Фиръавн ин чиза раво дида, ту омадай дар ин ҷо иқа сиёсат мо кардӣ. Аз ин лиҳоз, бародарои азиз, панҷум чизеро ки ҳазрат барои воиз, барои насиҳатгар гузошт, ана ҳамин буд ки бояд суҳбатам суҳбати мулоим бошад, нек бошад, то мардум аз ӯ як нафъу як фоидаеро бардошта битонанд. Худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад. Худои меҳрубон боз вақти хушу тани сиҳаттон буда. Бисёр аз пазироитон, аз меҳмондоритон миннатдорем, бародари азиз. Нишони наку ҳазрат омадай, худо хоҳӣ. Вақт чанд қа мондай? 15 минут монда бошад. Ҳазрат инҷа ягон саволакошона ҷавоб буд. Инҷа як савол будааст, намози бисёр вақт зуҳр, аср ана аср як ҷо мехонад, ҷамъи салотайн мекунад. Ҳамин чӣ хеле масъала? Иҷо пиши ҳазрат. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Масъалаи ҷамъи салотайн Яке чизе аст, мо мувофиқи ҳамин мазҳаби Абу Ҳанифа ҷавоб медиҳем. Дигарое ки мехонанд, масалан, дар дигаро чизе ки ҳуҷҷате меёранд, далеле меёранд, ӯшта кор надорем. Ва дигар ҳаме ки ҳаме чор мазҳабе ки